Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Ман инҷо салмонам шумода салом гуфтестай. Хулиганча бозӣ кардестай. Чхеле ки мебинед, дӯстони азиз, субҳи саҳаркати ман ҳамин шкафа якбор ҳамин полкош открытӣ ҳастанд. Ҳавоя тоза кунам, чангоша тоза кунам гуфта. Ҳаминҷо да шиштам. Ягон гӯем кор фақат ҳамин уборка кунӣ, тоза кунӣ. Чхеле ки мебинед, очам нестанд, нав очамшон гӯем рафтанд пеши духтур, бояд якбор раванд, проверка кунанд, акун ососта кору боршона мебинанд. Худо ба шукр хела нағз шудан, гӯем хела хуб шудан. Барои ҳамин вай кунам. Якбор бо духтур рафта худома гӯянд полнисти санҷа муфтанд. Анами хел вай кунам. Ози хезам инҷоҳо якбор ҷамъ кунам. Курпаҳоя берунда офтоб кунам. Яке аз тамошобинон пурсиданд ки чӣ хеле қанчен кӯнаку вай гирифтед. Фақат аёдам мебуромад нишончи ман хеле қанчен кӯнак, дӯстони азиз. Ман инаш кати инаш сузанаш ҳаста. Анҷа хел ман диша зер мекунен. Анҷа сузан мебурод, дастона шикоф мекунату. Баъд инҷада хеле ман хеле тесташа мемонен инҷада. Аввал мемонен, баъд дастона хин мекунену, баъд ман инҷашда вай мекунен. Ҳамон хунам мерасонед ва худаш сразу инҷада нишон метиҳад ки чӣ хел ҳаста. Ин последний модель айда ҳамин Тоҷикистон ман инҷада наистондагӣ аст чӣ хел кардан дар кор. Последний модellаша гӯем мо ҳаминаш гирифтем. Ин тестош мани вайош камтар қимматтару 3,5 сомон ҳаста. Не ки ваяй гуфтан ҳамин навброматаку гуфтан дар Тоҷикистон. Последний ҳатман последний модellаш нест, не ки ҳаминҷода фақат ҳамин хале. Хай вай давлени чин кунак. Бисёриҳо гуфтанд ки туғриша нишон наметиҳад. Хай мо як бор не балки чанд бор месанҷад. 3 бор бояд санҷидан дар кор аслаш. Баъд гӯем ҳамин нормалниш кадом ҳаста уже мефаҳмӣ ки масалан чӣ хел ҳаста. Якум бор чӣ хел, дуюм бор чӣ хел. Аз сабабе ки пеши очамда ҳеҷ кар нест. Масалан агар ки очам пастаяни пеши манда мебудан, ман айвай механическиро мегирифтам, худам месанҷидам шуна. Аз сабабе ки хонада худашон доқа ҳастанд. Ҳам масалан чашмошон хушрӯ намебинанд ва унҷо рақамош майда майдача ҳастае ку худашон наметонанд кардан. Барои ҳамин хотир ман хеле гирифтам ки то ки ҳамин дастшонда мемонанд, ҳамин кнопкаша зер мекунанд, тамом уже давлени вай ҳамаша вай мекунанд, нишон метиҳад. анами хел дӯстони азиз, камтар авқот ҳастай, пирог ҳастай, намехоҳам ягон чӣ кардан. Ман ҳозир азилит пошидам, ҳама ҷояю вай кардам. инҷода чӣ хеле ки мебинед либоси сиёҳ, инҷо либоси цветной, инҷода либоси сафед андохтагӣ ҳастам. дар даруни вай мана ин хазяйственное мыло меандозам. Беҳад нағз ҳастай, либосо мулоими хушрӯ мешавад, бӯи бад намекунад. Лекин ман гирем истифода бурдесам. Агар порошоки холӣ кади шӯен чӣ хела камтар шох мешавад. Агар ки утюг кунен баъд мулоим мешавад. Ина андозен ҳам хеле мулоим ҳаста. Чӣ хеле ки кондитсионер меандозӣ мулоим мешавад. бӯ дорад, не ки ин бӯ надорад, не ки мулоим ҳастай. Ва боз яке аз тамошобинон пурсиданд ки кафелотона чӣ кати мешӯед ки сабзафед ҳастанд ҳама вақт. дӯстони азиз, ман ҳама вақт ҳама чида азилит истифода мебарам. Плитада, ана инҷода витишкада фақат азилит мечӯшам. Умуман ҷоҳое ки руғанӣ ҳастанд, авқот мепарад, руғани авқот мепарад. Ман ҳама вақт мани духовкая азилит кати мешӯям. Бо вай кардани ҳастам. Чӣ мегӯянд? Духовкая мехоҳам якбор шӯям, тоза кунам, то ки вай камтар чиркин шудагӣ ҳаста. Намедонам чӣ пухта будем ки хеле руғанӣ шудай. Самбуса пухта будам. Барои ҳамин хотир ё самбуса пухтам, ё ки чӣ пухтам, ман гирем ё окорочка пухтам, хеле чиркин шудагӣ ҳаста. Мехоҳам якбор бо тоза кунам, монумша бо анча мебарад. Ман инҷода азилит пошидам. Ман ин каструлкаҳо тагошон камтар зард мешавад, азилит мечӯшам, тоза мешаванд. анами хел ва чӣ хеле ки мебинед ҳамомхонада низ полнисти ҳама чӣ пошидагӣ ҳастам. ҳамин ранги азилиту дӯстони азиз, фирмаи азилит, не ки барои вай ҳастай, ҳамомхона ҳаста. диден фирмаи манин вай азилит, мана ҳамин азилитам фирмаш ҳамине.
Анам хел мани чхалик мебинес цикло вай ҳаст доғ ҳаста як барам хеле пишик мечошум шо полнистӣ инҷа раковинаҳо чхалик мебинем ҷош зард мешад тез мани ин раковина ваяш ҳамин болош безеб ҳастае ки ҳамин камтар доғ бошад агар сразу мешинад шамо доғ ҳамон чизо вай барои ҳамин имрӯз нақшада ҳамомхона тоза кардан плита тоза кардан пилисос кардан ҳозир ашта гуфтам ҳама чиза чошида мондаму гуфтам мебарам шкафа полкоша тоза кунам либосаша хушту порядок кунам баъд уже мехезиму ҳама ҷоя мешакам алан мехози курпаҳоя болиштоя очама бироварда берун камтар офтобро саҳари ҳам хел туман буд ки умуман намебини бай тарафа ҳозир не бо офтобак шудак кӯдако саҳар кати садик рафтаги ҳастанд хайрат нағз рафтаистанд ман гуфтам 2 ҳафта ино отдих кардан ҳоли чӣ хел меранд боз ҳар мекунанд инҷа қишона ки нехудо ба шукр нағзанд дӯстони азиз камтар суҳбат кунем ин Салмон ҳозиро ҳам хел шудаги ҳаста ки пеш ай хоб рафтанаш инҷиқӣ мекунад хеле бача набуд пеш вақт ҳамин сазкаша медадиша гувора да хидуш замин да ё ки бошад агар хидуша бихе хобуш мебурдаг оста а ҳозиро гӯем ҳам хел мехоҳад ки гуворая ҷумониша заминдам бошад мехоҳад ки намедонам ҷумониша чихе уман гӯем инҷиқӣ мекунад ва хостам як бора кӯтоҳ якта видеоча кунам камтар суҳбат кунем барои он ки на ки пела гуфти урусоҳай камтар дар бораи ҳамин реклама аз сабабе ки очам будан ҳамҷуда ва ман бисёр вақт хел суҳбат намекардам гап намезадам лекин ҳамин чанд қашуд гӯем да ҳамин дил ҳастай ва мехоҳам шумода гуфтан ҳамин ҳолата ҳам хел ҳолат шуд гӯем кӯтоҳ карда фаҳмонам ҳамин дута рекламаи Фаберлик болои ҳам шудад ва аз сабабе ки бисёр илтимос карданд ки срочно кунен срочно видео кунен гуфта ва ман худам ҳам хел ҳастам ки ҳамин рекламаи Фаберлика намегирам плаша гӯем анехтараш ҳамон маҳсулоти Фаберлика заказ мекунам мегӯям ки ҳамин чизаро кунен манда ман ҳавая видеода нишон метиҳам шумоя реклама мекунам гуфта ҳама хел мекардам гӯем ҳама тарафаша фикр мекардам масалан ҳамон одам дам каме ҳам бошад фоида расад тамошобинон низ масалан ҳамон чизи реальния бинан ва ки чӣ хел нестай гуфтам отзываша гӯем фаҳманд гуфта барои ҳамин хотир ман пулаша намегирифтаму чӣ хеле гуфтам маҳсулоташа заказ мекардам ва ҳама хел кардам ва аз сабабе ки гуфта илтимос карданд ки срочно дар кор ва ман маҳсулоти Фаберлика нагирифта ҳамон сообществода реклама кардам шона ва ба пагаҳаш уже ё каси дига гӯем дар видео дар дига канал реклама хостанд иноям беҳад срочно хостанд аз сабабе ки охири моҳ буд срочно хостанд ва ман чӣ хел гӯем рад накардам хай майлаш гуфтам шуна реклама кардам ва гӯем ҳама хел ҳолат шуд ва масалан одаме ки сообщество кардаги будам реклама низ мехостанд маҳсулоти Фаберлика гӯем заказ карда рой кардани буданд ва ҳама хел суханҳо гуфтанд ки шумо айрӯи инсоф кор намекунен гуфта ман гирем ҳама хел суханҳо гуфтанд беҳад сахт расид манда ки ман ҳама тарафа фикр мекунам пеш аз масалан реклама кардан ҳам фикри тамошобина мекунам ва ҳам фикри тамошобина мекунам фикри ҳамон рекламахара мекунам ки то ки масалан ҳамон одам да фоидааш расад одам равад харидор равад тамошобин равад гуфта ҳама тарафаша фикр мекунам не ки вақте ки хел мегӯянд ки шумо айрӯи инсоф кор намекунен одамда беҳад сахт мерасад ман ин хел одамо кати вақте ки хел одамо мегӯянд ки ана одам кам омад ин хел буд у хел шуд ин хел шуд вай хел шуд он кор вай кор барои чи хел карден шумо у хел накарден ё хел вай хел накарден бисёри бад гӯем нозукӣ мекунанд ва ман ҳаракат мекунам ки ҳамин одама рекламаша пурагӣ кунаму ва гӯем тамом дига гӯем кор накунам беинсофӣ ба фикри ман ҳамин хел ҳолат ҳастае ки масалан пула мегирӣ реклама мекунӣ тамом усуш кори худтай мегӯӣ масалан одам рафт нарафта вай кори ту кори ман реклама кардан буд ман кардам тамом айна беинсофӣ ба фикри ман мегӯям ҳамин хел лекин ман ин хел намекунам ва барои агар ки ҳамон одам
як сухани хуб гӯянд гашта раҳмат барои реклама ёки сухани хуб нависанд гапҳои нағз гӯянд агар ва вақташ шавад богӯянд ки масалан Пайнилуфар ҳамихел шуд ва ман бепул беҳичи ҳамон одама бо сообщество мекунам, яъне бо ҳамон видеоша реклама мекунам бепул беҳичи ба хотири он ки ҳамон одам як сухани хуб гуфтаг манда ва як илтимос кардад то ки ҳамон одам рӯ ҳафтода нашавад, то ки ҳамон одам ҳаракат кунад, бо видео кунад, бо кор кунад гуфта ман бо як бор дигар реклама мекунам ки то ки ду одам ҳавай даравад ҳавай хурсанд шавад ва ҳаракат кунад бо видео карданда. Лекин вақте ки хел суханҳо мегӯянд ки шумо айру инсоф кор намекунед ва чӣ хел одам дилаш мешавад ки бо масалан вай одама дастгирӣ кунад. Ман боварӣ дорам рӯзеш мешавад ки ман рекламаи полности бас мекунам, намехоҳам дигар реклама кардан. Умуман гӯем аз пушти ҳамин ҳолат, аз пушти ҳамин хел суханҳо ман гуфтам ки ҳамин рекламаи Фаберлика бас кунам, яъне дар як моҳ танҳо якта мекунам бас, масалан дар як моҳ дута сета не ҳамин якта мекунам. Масалан хоҳишманд пайдо шавад ҳатман, агар нашавад гӯем умуман намекунам. Ман ҳама вақт дастгирӣ мекунам он шахсоне ки суханҳои хуб менависанд, он шахсоне ки мана дастгирӣ мекунанд, ман ҳатман дастгиришон мекунам, ҳаракат мекунам ки то ки ҳаваё рӯ ҳафтода нашаванд, пеш раванд, ҳаракат кунанд. чӣ хеле ки гуфтам барои суханҳои хуб. Анам хел дӯстони азиз, гӯем ман гапома гуфтам, шумо ҳастем ки ман ҳам хел суханҳои шумода, ҳам хел ҳолатҳои шумода мегӯм ки то ки чӣ хел гӯм то ки дили одам холӣ шавад. Ман намехоҳам ин хел одамо ки ман кор кардан, ман бовар дорам ки ҳар як блогер мехоҳад ки масалан барои реклама кардагиш ҳамон одам да бисёр равад, на ин ки масалан як кас ду кас равад. Ҳамон блогер мехоҳад ки ҳамон одам да 1000 кас равад барои ҳамон рекламаи харидагиш. Лекин ин хел намешад. Ман намедонам, як хел одамои реклама мекунӣ беҳад одам бисёр мерад ва як хел одамои реклама мекунӣ умуман кам мерад. Ман намедонам умуман барои чӣ. Аввал якумаш ин ай канал вобаста аст, яъне ҳамон канал, ҳамон блогер чӣ хел ҳаст, дар бораи чӣ ҳаст каналаш, вай чӣ мегӯям реклама мекунӣ ва мебинӣ ки чӣ хел одам мерад. Дар ҳақиқат канал хуб бошад, нағз бошад, одам мерад дар ҳақиқат хуб. Лекин бо чӣ хеле гуфтам намедонам ай чӣ сабаб бошад. Лекин ҳастанд бо каналое ки беҳтарин ҳастанд, лекин тамошобин кам ҳастанд, просмотр кам ҳастанд. Намехел умуман гирем ва боз яке аз тамошобинонам хел гуфтанд ки Пайнилуфар просмотротон беҳад кам шудаги аст. Барои чӣ? Барои он ки ман худам ҳамихел фикр мекунам ва худам ҳамихел мегӯям ки влогои ман оддӣ ҳастанд. ҳаракат мекунам ки ҳамин спокойни бошад, ҳамин обор гап пухту паст дар бораи худам ҳам хеле ягон гапу чап бошад, ягон харид бошад, ягон маслиҳат бошад, анам хеле видеоҳо ҳастанд барои ҳамин хотир ба фикри ман. Лекин бо иншоллоҳ ман дар оянда ниятҳои вай дорам, гӯем хуб дорам, ҳаракатҳо аз сабабе ки ба фикри ман худамам хел фикр мекунам ки кӯдаки майда ҳастам, успед намекунам ва вақте ки очам да ҳаминҷа буданд, бовар кунед дӯстони азиз, ман ҳамин видео кардану монтаж карданаша ба зур мекардам, беҳад душвор будак ва ман то ҳол гӯем одат кардагӣ нестам ки вақте ки пеши ман да ягон кас бошад, агар ман хел шишта озод гап занам, наметунам, то ҳол намедонам барои чӣ, лекин наметунам то ҳолам хел кардам. фикротона комментарияда нависе, ман интизор ҳастам. Шумо чӣ фикр доред дар бораи ҳамин реклама ё умуман дигар чизо нависен комментарияда. Ман фикру ақидаҳои шумои дӯстони азиз интизор ҳастам ва Салмона хобаш бурдак. Оз ман мехезем ака мани шкафа чӣ хеле ки нишон додам, ҳамроҳ порядок мекунем, ё бор чангоша тоза мекунем ва мехезем пилисос карду кухняю ҳамомхонаи тоза кард. Соат лалка 11 рости гап камтар хӯрок ҳастаю, лекин намехоҳам меончи пас кардан. чӣ хеле ки гуфтам очамшон духтур рафтан ва мебинем кани намедонам абети намебиёем гуфтан, неки бо маълум нест гуфтан.
دوستان عزیز چخالی که میبینید من جوی کمی پریاده کردم اما جوی уборка کردم ما سالمون وای боч کار کردم ببین اینجا دا چیزا ما کشیدم موندم домашнего و من پلیت стирка уже تمام کرده اینو آشام آفتاب کنم پلیتش تو تازه کردم من چخالی که میبینید ай буй азилиту ай буй ҳамин ванашуяка гӯен бовар кунед дӯстони азиз силфа кардистам ман инҷода ман давом додистам ай дарунаш инҷоҳоша шакидумо фақат ки ин берунаш мондагӣ асте ози диден дӯстони азиз буш беҳад бад ози ин берунаша мешум тоза мекунам оинаша кати инҷоҳо тамом шавҳарам омадистан телефон карданд ки баъди 10 дақиқа мерасм барои ҳамин тез инҷоҳо тоза кунам тамом авқото мондагӣ ҳастай ана михел дӯстони азиз охирон партияи либосшӯӣ мо обед кардем ва бо вай рафта ай ҳамин чизо харидем ай магазинча хеле биг бон гирифтему ва наваша гӯем ва ман хеле ролтон гирифтем мана беҳад маҳқул шудак мана кимчи номаш кимчи манам хеле мана ҳалол острый вкус неке бисёр бамаззаи хушрӯтукта барои ҳамин шаварам гуфтам ки сурат гиред ва ин дафъа агар ки шавад ай ҳамин мегирем манам хеле бигбонашам неке острый нестай инаш острии хушрӯ дӯстони азиз мо инҷода салмон катишиштаем заряди телефон қариб ки тамом шудастай имрӯзи дароз ман гӯем ҳамин видеоҳои мондагӣ хеле чизое ки успед накардам тамошо кардан ҳамаша тамошо кардам ва дидам гуфтам влога монтаж кунам бинам ки аллакай минуташ як гала шудагӣ астай рости гап дӯстони азиз ман худам да маҳқулай вақте ки видеоҳо беҳад дароз мешавад ва ҳамин гӯем ақаллан 15 минут 16 минут мехоҳам кардан видеоҳо лекин аз сабабе ки телефонам памяташ беҳад кам ки ҳаст барои ҳамин видеоҳо кӯтоҳ мешавад ва вақте ки масалан ягон пухтупаз ёки уборка нестай ҳаракат мекунам ки кӯтоҳ шаванд бисёри бад гап назанам ва ҳозир бинам ки минуташ бисёр шудагӣ астай уборка инвайкати гуфтам биё хай ябора видео ба охир расонам ва шишта монтаж кунем салмон хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед хайр